салом алейкум азиз, зинда саломат хона ва сарбан бошед. дар бораи тарбияи кӯдак ба шумо гуфта будам ки иншоалло шумо дар комментарий нависен дар бораи кадом кӯдак аз чанд сола то чанд сола мисол шумо дар кор аст, видео ролик мекунам барои тарбияи кӯдакотон. шумо касое ки ҷавон ҳастин ё мисол кӯдак надоред ё ки ҳомила ҳастед, кӯдакотон майдаанд, яъне ки дар куҷое ки набошем, ҳозир дар кадом кураи замин набошем ку кӯдака калон кардан кори осон нест, барое ки медонем ки интернет ҳама ҷо ҳаст. интернет ҳамчун як вирус бигем, вируси асл 21 дар ҳама ҷо ҳаст. бо падару модар вақте ки кӯдак ҳами камтар чӣ кунад, ман бачаам телефона бигибра дар оҷо биши, ман планшета бигибра дар оҷо биши, ҳамхел несте, ҳамхеле. вақте ки падару модар мегем ки мисол ки телефон нахарем кӯдакотона то мактаба ай синфи ибтидоӣ уст шава баъд харен, баъди синфи 6-7 харен телефон, мегӯянд намеша кӯдакои ҳозирро хел накунӣ. чӣ ба намешида? мешад. аз падару модар вобастагӣ дорад. падару модар ино кӯдака медонанд ку чӣ хел бо кӯдак гап зананд. вақте ки намедонанд бо кӯдак чӣ хел гап зананд, ин маъно надорад ки ҳам падару модар тарбияи дуруст додагӣ нестанд. вақте ки падару модар тарбия дуруст дода бошанд ку падару модар насл ба насл мерадам хел. барои чӣ мегӯянд як забонсаи тоҷикие ку кола ай чизаш зоташ ранг мегирад, кола ай зоташ чӣ мегирад, одоб мегирад. забонса мо дорем. бо забонса дорем ку очаша бию духтарша гира, номи падар ҳусни духтар бо хел забонсалоҳи ҳар хел бисёр дорем мо. лекин ин забонсалоҳои мо дар асри 21 ба кор мераванд. инро агар истифода барем хуба ин забонсалои мо. забонсалои мо бисёр забонсалои чӣ мегӯям пандомез аст. лекин нодида нагирем ки асри 21 бисёр асри чи аст. барои интернет шумо назар дорем ки вирусе ки дар кишварҳое ки қафо монда мегӯям ку африка кишвари ҳама ақи монда мегӯям дар ҳамон ҷо ҳаст ва дар ин кишварҳое ки мо ҳастем неста мисол ҳаст. лекин бо як мушкили ин аст ки падару модар кӯдака аз кӯдакиш телефон ба даст мекунанд. накунед ин кортона, накунед ки хатари хитон мешавад. кӯдактон калон киши тамом писандтона мекунад. барое ки ман дидагим кӯдакҳоеро ки кӯдаки телефон додагиянд тоҷикистонда дидагим чанд падару модаро омада масъала ҷавоб мекарданд. ҳоло ман фарзанд надоштам, омада масъала мепурсидам ки малимаҷон чӣ хеле кунем, кӯдакон мехеле ба як модар омадагӣ буд дар Россия Москва калон шудагӣ буд аст кӯдак. дар Москва таваллуд баъд 7 сола 8 сола меёранш Тоҷикистон. ҳам кӯдака чӣ эрка телефон ба даст, мультик, ани мультикҳоям тамошо мекунанд. баъд аҳамият тен кӯдакотон чӣ хел мультикҳо тамошо мекунанд. бача вақте ки вай ба воя расид 17-18 сола, падари зиндаша гуфт ки падари ман нестай. фаҳмидед? шогирдам ҳам хел омад гуфт ки духтари холашаш хеле шидагӣ. духтари холаш бачашам хеле гуфта ки ман падар надорам. падари зиндаро гуфта ки мурдагӣ, мен бе падар калон шудагиам. ин оқибате ки кӯдака дар мультикҳо мемонем, нигоҳ намекунем. кӯдака мисол ки беаҳамиятӣ метиҳем. лекин дар комментарий нависем ки дар кадом синну сол шумо видео мехоҳед, ман видео шуморо барнома мекунам иншоалло. хоб хоҳишмандо пайдо шуд, ман мекунам ҳатман. агар нашад ман хеле якта чандта видеоҳо мекунам аз кӯдак аз батни модар то ба балоғат расиданаш. видео иншоалло мекунам. яке шумо гӯед ки кадоми шумо мехоҳед ки чӣ гуна видео ман дар бораи тарбияи фарзанд мекунам иншоалло. видео кам барои шумо. хоб миннатдорам. зинда саломат хонавасар бошед.